ҷавонон қишри фаъоли ҷомеа ба шумор рафта пайваста таҳти таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии мамлакат қарор доранд ва сиёсати давлатии ҷавонон яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати ҳукумати мамлакатро ташкил медиҳад. Бо мақсади шароити муносиб фароҳам овардан ҷиҳати инкишофи ақлониву ҷисмонии ҷавонону наврасон имрӯзҳо тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ мешаванд ки аз зумраи онҳо бунёди майдончаҳои варзишӣ мебошад. қобили зикр аст ки дар марҳилаи нави созандагиҳо бо иқдоми раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахти азизамон давоми чанд соли охир бештар аз 262 адад майдончаҳои варзишӣ сохта мавриди истифодаи мардум қарор дода шудаанд. дар партави сиёсати падаронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ имрӯз соҳаи варзиш чӣ аз ҷиҳати таъмиру таҷдид, чӣ аз ҷиҳати иншоотҳои варзишӣ ва чӣ аз ҷиҳати иштироки дастпарварони мактабҳои варзишӣ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ хеле пеш рафта истодааст. соли 2017 то соли 2021 дар пойтахти азизамон шаҳри Душанбе беш аз 262 адад майдончаҳои варзишӣ ва бозиҳои кӯдакона сохта ба истифода дода шуданд ки аллакай дар онҳо кӯдакону наврасон ва ҷавонон машқу тамрин намуда истодаанд. самараи ҳамин майдончаҳои варзишӣ ва бозиҳои кӯдакона ҳаст ки имрӯз кӯдакону наврасон дар ин майдончаҳо дастаҳо ташкил намуда дар мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуриявӣ ширкат варзида истодаанд. агар мо таҳлил карда бароем пеш дар мусобиқаҳои шаҳриву вилоятии ҷумҳуриявӣ агар аз намуди футбол, баскетбол ва тӯпи дастӣ агар дастаҳо аз 8 даста 10 даста иштирок мекарданд ҳозир бошад беш аз 30 дастаҳо дар ин намудҳои варзиш ширкат варзида истодаанд. бешубҳа метавон гуфт ки бунёди майдончаҳои варзишӣ аз тадбирҳое ба шумор мераванд ки бешак дар тарғиби тарзи ҳаёти солим ҷалби ҷавонон ба варзиш ва ба ин васила оммавигардонии варзиш рӯ овардан ба заҳматписандӣ ва канор мондани насли ҷавони ҷомеа аз кирдорҳои ношоям нақши муассир мегузорад. бо истифода аз шароитҳои мавҷуда ҳамарӯза байни шаҳрвандони сину соли гуногун мусобиқаҳо гузаронида мешавад. ин навбат ба муносибати рӯзи пойтахт футболи хурд байни наврасони шаҳраку маҳаллаҳои шаҳри Душанбе гузаронида шуд. ҷиҳати иҷрои қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз 31 марти соли 2022 таҳти рақами 133 дар бораи рӯзи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе муассисаи давлатии раёсати кор бо мактабҳо ва иншоотҳои варзишии шаҳри Душанбе мусобиқаи варзишии оид ба футболи хурдро миёни наврасони солҳои 2011 боло баргузор намуд. дар мусобиқаи мазкур зиёда аз 40 даста аз шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт иштирок намуданд. даври ниҳоии мусобиқаи мазкур ҷамъбаст гардида ғолибон ва ҷоизадорон бо ҷом, медал, диплом ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе қадрдонӣ карда шуданд. дар майдончаҳои варзишӣ ҳамарӯза тамрин аз рӯи реҷаи муайян сурат мегирад. бунёди майдончаҳои варзишӣ имкон дод ки таваҷҷӯҳи наврасон ба намудҳои гуногуни варзиш бештар гардад. кӯдакону наврасони шаҳри Душанбе бо роҳбарии мураббиёни варзиш байни ҳам дастаҳо ташкил намуда сабқат менамоянд. шумораи дастаҳои варзишии кӯдакону наврасон то имрӯз ба бештар аз 32 адад расидааст. барои кӯдакон наврасон ин барои тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солими онҳо ҷалби онҳо ба машқҳои мунтазами тарбияи ҷисмонӣ ва дарёфти беҳтарин чеҳраҳо аз ин майдончаҳо дар дастаҳои якачини шаҳри Душанбе инчунин дастаҳои якачини ҷумҳурӣ мусоидат мекунад. бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамаи майдончаҳое ки солҳои қаблӣ тӯли солҳо ба кӯдакон наврасон ҷавонон хизмат карданд аз нав таъмир карда шуда дар онҳо кӯдакон наврасон машқу тамрин намуда истодаанд. дар ҳақиқат имрӯз шароите ки ҳукумати мамлакат барои насли наврас ва ҷавонон фароҳам овардааст шоистаи қадршиносӣ ва арзгузорӣ аст. зеро маҳз ҳамаи ин ғамхориҳо ба он нигаронида шуданд ки ҷавонону наврасон дар рӯҳияи солими хиштаншиносӣ ба воя расанд ва бо афкору андешаи бикри худ тавонанд дастовардҳои даврони соҳибистиқлолиро ҳифз намоянд ва густариш диҳанд.